сарҳадбони марзбуми давлатро нигоҳ мекунад, чунки мардум осуда зиндагӣ пеш баранд. Бе сарҳадбон намешавад ку. ба фикри шумо ҳоло кадом самти ҳамин сарҳади Тоҷикистон барои кор мусоид асту, кадомаш хатарнок? Хатарнок Афғонистон аст. Мусоидш ана Қулма, сарҳади Қулма тиҷорат мешавад аз он тараф. Бисёр яке аз манбаҳои даромад мешавад Тоҷикистон ба. Ба фикри шумо ҳамин кор чӣ мушкиле дорад? Сарҳадбонӣ хайр сарҳадбон ҳамавақт чолоку зирак аст ки чунки мардум осуда хоб раванд. вазифаи вазбин дар дӯши онҳо гузошта шудааст. мехоҳем ки мо дар оила ҳамагӣ 5 фарзандем, 5 фарзанд ҳамаш хизмат кардагиаст. якмиш кушунҳои сарҳадӣ, дуюмиш кайф бо ҳамин чиз инам хидмат дар ҳамин кушунҳои сарҳадӣ пак хизмат кардагим. мо мехоҳем ки ҳамаи ҷавонон ба сафи артиши миллӣ биёянд, хизмат кунанд, сами худро бирасонанд, чунки ҳамин ватани худро ҳимоя мекунем. аз он ҷумла барои ватани худ, барои падару модар хизмати худро бирасонем, ки чунки мо нигаҳбони ҳамин ватан ҳастем. ояндаи миллат дар дасти мо ҷавоно аст. Бояд ҳифз кунам. ҳамчунин додари худам дар сарҳад хизмат мекунад. бугум ҳамин чиза соҳата сарша сафед карда кор мекунам. алҳамдулиллоҳ ина чандин солҳои зану фарзанд дур хай хона дар дигар ҷой дар хизмат мекунам. кори хатарнок нест ба фикратон? Чӣ гуна аст корашон? на зайне фахр мекунем ки ҳамхели одамо дар оилаи мо ҳастану хизмати ватан модара мекунам. ба фикри худатон кадом қисматҳо ҳозир хатарнок аст дар Тоҷикистон? дорем ҳамхеле не қисматҳои хатарнок? надорем. ман ҳис намекунам ягон ҷо хатарнок бошад. алҳамдулиллоҳ ки ватанмон тинҷаи оромай, ҳамхели мардои хуб калонмон кардан. алҳамдулиллоҳ ки нигаҳбонмон. Очень тепло приняли, очень добрые, позитивные, добродушные. Я когда разговаривал, я сам снимаю про Таджикистан, видео вот, про путешествия, у меня много подписчиков, и вот я очень люблю обозревать страны, и хорошо встретили, они рады, иностранцы. Так, видим, че ҳама сарҳада нигоҳ мекунад ки вай нашавад, ягон ҷанг нашавад, ягон воқеи рӯй натиҳанад. назаин корашон ба фикратон чӣ хел аст хатарнок ҳаст? камтар хатарнок ҳам ҳаст, хеле хатарнок аст. худо ба шукр ки ҳастанд ону сарҳадчиён ба умри дароз, идашон қадди табрик ваёянд, сарбаланду хонаобод бошанд ҳамавақт.